салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо боша оғоз мекунем. рафтем. муин ғафуров имрӯз маросими вазнкаширо гузаронид ва фардо муҳорибаи ӯ бо Уолтер Замора дар мусобиқаи UAE Warriors дар шаҳри Абу-Даби баргузор хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки муин баъди 1 солу 3 моҳ акнун дубора ба октагон баргашт ва умедворем ки дар ин муҳорибаи худ пирӯз мешавад. мутаассифона маросими рӯбарӯ яъне face to face бекор карда шуд. бо ин муин ғафуровро шумо метавонед аз телеканали Match Baets фардо тамошо кунед ва бояд гӯем ки ин муҳориба 15 январ яъне фардо соати 17:00 оғоз мешавад. варзишгари ношикастпазири тоҷик Нурулло Алиев бо нашри видеоӣ дар историяи инстаграми худ ба ҳама мухлисон ва ҳаводорони муҳорибаҳояш ёдрас кард ки ӯ ғайр аз инстаграм дигар ягон шабакаи иҷтимоӣ надорад ва нафароне пайдо шуданд ки аз номи варзишгар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди Одноклассники ва ВКонтакте сайт кушода аз номи ӯ чиз талаб мекунанд. аз ҳамин лиҳоз дар ҳақиқат ҳам имрӯз мутаассифона чунин афрод бениҳоят зиёд шуданд ки сӯистифода аз номи шахсиятҳои машҳур сайтҳо кушода аз номи онҳо аз дигарон пул ва ё ягон чизи дигар талаб мекунанд. барои ҳамин бо диққат шавед подписчикони азиз ки ба доми чунин ашхос нафтед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон аз ММА. хайр то видеоҳои навбатӣ. салому алайкум бародарон. ҳозами чанд бародаро мара нависестанд ки Айномид Нурулло Одноклассников ВКонтакте ва ҳамхали чизо кушодиянд. ҳар касоро ҳарчи пурсидестиянд кадом кушодай мақсад бовар накунед ман беғарзи Инстаграм дига ягон чӣ надорум, не Фейсбук, не ВКонтакте, не Одноклассник, ягон чӣ надорум. ман толка фақат инами Инстаграм дорум. тамом.